салому алайкум тамошобино. ина шӯбара задему тамом кем. Откосошам задем, краскашо бар, дуруст пас откос задем хай. Нигоҳ кунед шумо ба ҳобитин кори морайна. Откос треза ва краскаи кабуд. бегаҳай камтар торик омагиай камера кагимона хай ба ҳар ҳол намоён аят кусои загимон хона хела беҳтар шуда ҳай аввал нашуда ранг рӯи хона дига шидина кадоме дар амтари шӯба дар корай ёки маъқул шай номеромон мондагие дар рӯи экран занг занем дар ҳамин номеро мерем шӯбара мезанем. кадоми видеои моро то охира тамошо кард ҳазор раҳмат ва диққататон. лайк подписатсияро фаромӯш накунед бачаҳо. паноҳи ҳамат ба худо.